дар киностудияи тоҷикфилм воқеа рух дод ки барои аҳли синамогарон фоҷиаи сахте буд. бинои асосии захираи киностудия яъне бойгонии он оташ гирифт. ин воқеа рӯзи истироҳат рӯй дод. бо амри тасодуф ма ҳамон рӯз аз сафари хидматӣ аз Москва бармегаштам ва ҳангоми фурудоӣ ҳавопаймо албатта дар болои шаҳр як чарх мезанад ва ҳамон вақте ки вай фуруд меомад ман дидам ки бинои оташ мегирад ва аз он як дуди ғализи сиёҳи ба осмон мекашад ва аз шифти он як чизҳои гирдае ҷаста баромада ба масофаи 20-30 метр ба осмон мепариданд ва гӯё ки дар онҷо таркишҳои пайопай ба аввал меомад. Худо ин кадом бино чӣ бино бошад ва фикрам набуд ки ин киностудияи мо оташ гирифтааст. ва рӯзи душанбе он рӯзи омада фаҳмидам ки ин воқеаро ҳама кормандои студия дар инҷо ҷамъ шуда буданд ва ҳама таассуф мехӯрданд. беҳтарин филмҳои мо дар он сӯхтор нобуд шуд. ва мо дар ин қисмат дар бораи он филмҳое ки дар ин сӯхтор нобуд гаштаанд ва бархеашон ҳатто вуҷуд надоранд бароятон қисса хоҳем кард. ва бояд зикр намуд ки дар даврони соҳибистиқлолии тоҷикистон бо дастгирӣ ва ғамхориҳои ҳукумати кишвар Муҳаммадсаид Шоҳиён тақрибан 150 адади ин филмҳоро аз фонди тиллоии шаҳри Москав аз нав барқарор карда ба ватан баргардонд ки дар рафти барнома вобаста ба вақти дар ихтиёр дошта метавонем аз навор ва аксҳои ин филмҳо бароятон маълумот бидиҳем. насли нави коргардонҳои тоҷик дар охири солҳои 60 ва аввалҳои солҳои 70 ба синамои миллӣ ворид шуданд. ин ҳунарварони соҳибистеъдод ва ҷӯянда ҳангоми таҳсил дар донишкадаи умумииттифоқии кинематографияи шаҳри Москав дониш ва таҷрибаи кофӣ андӯхта дар ҳама корҳои студияи тоҷикфилм маҳорати худро санҷида истеъдоди худро ба якборагӣ бармало намуданд. коргардон Суҳбат Ҳомидов аз ҷумлаи хатмкардаҳои шаҳри Москав буд ки бешак соҳиби салиқаи нотакроре маҳсуб меёфт. филми нахустини ӯ «Вохӯрӣ дар назди масҷиди кӯҳна» ном дошт. ин филм дар таърихи синамои тоҷик вестерни аввалин буд. он солҳо бешаку тардид замони ташаккулёбии синамои тоҷик оғоз меёфт ва беҳтарин филмҳо ба шумули шоҳномаи безаволи паёнбари назми тоҷику форс Абулқосим Фирдавсиро рӯи экран бароварданд. Борис Алексеевич Кимягаров ва ҳунарпешагон Бимбулат Ватаев, Ҳошим Гадоев, Сайрам Исоева, Светлана Норбоева, Ато Муҳаммадҷонов, Маҳмудҷон Воҳидов, Гурмин Завқибеков, Муҳаммадҷон Қосимов, Гулсара Абдуллоева сухани ҳакими бузургро бо як эҳтироми баланд дар ҳунари синамо таҷассум намуданд. О, Витязь, тебя я узнал. Ты Рустам. Где помощь нужна, ты являешься сам. Спешу я к Зальзеру, отцу твоему. В стране угрожает беда, и к нему за мудрым советом послали меня. Так что же ты медлишь? Скорей на коня. Ты видишь, кто мчал тебя к зале, мой гиф? Не конь быстроногий, а мерзостный див. ҳунарпешаи мардумии тоҷикистон, лауреати мукофоти давлатии иттиҳоди шӯравӣ, лауреати давлатии ба номи рӯдакӣ коргардон Борис Алексеевич Кимягаров дар синамои тоҷик хидмати мондагоре намудааст. филмҳои ӯ ба синамои тоҷик шӯҳрати ҷаҳонӣ оварданд. имрӯз ӯро классикаи воқеаи синамои миллӣ мехонанд ки бешак дуруст аст. дар синни 50-солагӣ ӯ рӯ овард ба шоҳномаи Ҳаким Фирдавсӣ то аз таърихи бостонии ин миллати кӯҳан силсила филмҳо биофарад ва яке аз намунаҳои беҳтарини он филми достони Рустам аст ки аз рӯи фасоҳати эпикии худ имрӯз қуллаи синамои тоҷик ба ҳисоб меравад. Отец,
Одного я никак не пойму. В поход не позвал меня шах. Почему? Рустам, в этом странного нет ничего. Боится, что славой затмишь ты его. Так на небе ярко сияет луна, но солнце взойдет, и погаснет она. مثلا شما می توانید سه کودکتان رو پرتوید، ولی پدر من توانست، به خاطر آن که پسر میخواست. گلنارا، ولی به جای پسر من تولد شدم. دختر سیوم. گلنارا، چی؟ چی میخواهی؟ چی؟ باش بودگیش. حالا صبر کن. анвар тураев ки фаъолияти эҷодии ӯ аз ҳунари актёрӣ оғоз ёфта буд, ҳамчун режиссёр қадами нахустинро дар ин филм ниҳода буд. филми духтари сеюми ӯ аз он далолат мекард, ки ин ҳунарвари нозуксанҷ ва кашшофи умқҳои рӯҳии инсон ояндаи дурахшоне дорад. қиссаи рӯзгору тақдири қаҳрамони ӯ бинандаро водор мекунад, ки дар хусуси арзишҳои олии умуми башарӣ биандешад. سلام نار بیبی. نامی من آتون. سلام علیکم. گذارید. برای شما دخترچه هم خاله آتون. دستم هیچگاه ما رو مغلوب نمی کنند. حتی به دست، به پا، تا آن دمی که عقلمان در جایش، به پاده آنها همراه نمی شویم. қиссаи зиндони павяк филм дар бораи ду ҷавонмарди бонангу номус ва шуҷои тоҷик мебошад, ки дар ҳавопаймо буданду дар аввали ҷанг ба дасти фашистон афтида дар зиндони павяк маҳбас мешаванд. коргардон субат ҳомидов тавонист бо филми худ мардонагӣ ва ҷонфишонии ду ҷавонписари ватандӯстро нишон диҳад, ки дар роҳи меҳан ҷонисорӣ намуданд. нақшҳои асосиро дар ин филм ҳунармандон раҷаб ҳусейнов, исфандиёр ғуломов ва дилбар умарова иҷро намуданд. муддати зиёд набудӣ. қарор додам, ки агар маро ба каси дигар бидиҳанд, худам наздат гурехта меоям. ин хуб нест, ки қарор кардам ба ҷои ту ва худам. не, ин бад негулисо. акнун ман қарор мекунам ба ҷои ту ва худам. коргардонзан марворид қосимова дар асари нахустини худ ҷура саркор, ки мазмунаш аз повести азам сидқист, ба таҳқиқи бадеии зиндагии ҳамзамонон шурӯъ мекунад. дертар дар филмҳои минбаъдаи худ марворид қосимова то рафт ҳудуди зуҳуроти хислатҳои инсон, натиҷаҳои рафтори неку бади онро фасоҳат медиҳад. аз бисёр филмҳои олие, ки дар он сӯхтори пурдаҳшат нобуд шуданд, аксҳову плакатҳо ва наворҳои лаҳзаҳои корӣ боқӣ мондаасту халос, ки барояшон дидани ин дурдонаҳо аз тоҷикфилм муяссар шуданд. برای من کار استراحت است. گوش کنید دادیش. فرزندانی ما؟ چه گفتی؟ فرزندانی ما سنابر و دودرجان امروز این خیل فرزند ندارم. مایلش بگذار همین طور باشد. دیگر چون این فرزند ندارید، لیکن اکنون شما نبیره دارید. نبیره؟ خیل باز نبیره. امروز صبح دخترچه همان سنابر صاحبی پسرچه شد. میگویند به شما مانند یک سیب دو کفان. абдулло раҳимбоев хеле марди оддиву самимӣ ва поквиҷдону донишманд буд. ӯ дар умри доштаи хеш хеле хизматҳои арзишманде намудааст барои пешбурди ватанаш тоҷикистон. ва бояд зикр намуд, ки киностудияи тоҷикфилм дар бораи чунин шахсиятҳо филмҳои мустанад мегирифтанд. Он провел свое детство на узких улочках Каджента.
оказалась неповторимым периодом в истории нашей революции, когда гигантская и уникальная по своему значению работа легла на плечи совсем молодых людей. В 21 год он секретарь Хаджанского совета мусульманских депутатов. В 23 секретарь уездного комитета партии в Голодной степи, а затем в Хадженте. 1920 год. Председатель Самаркандского обкома партии. В этом же году по рекомендации ЦК КПБ и лично Ленина избирается председателем ЦИК Туркестана Рахимбаеву 24 года. Проходит несколько лет, и он там, где всего нужнее, снова в родном Таджикистане. کجا آن چراغه که زین تیره در مرا ره نماید به سوی پدر فیتم پیشی پایش نمایم نشام بگویم پدر جان آهسته باش همان پدر را به من نینمایی پگاه امینم که تو میشناسی ورا 12 سال بگذشت گرچند از این زی نزدیک بینم شناسم یقین. Только что мы завершили съемку нашего второго фильма «Рустам и Сухраб». Группа вернулась из экспедиции. До этого мы завершили работу над двумя фильмами, двухсерийный фильм «Сказание о Рустаме». Наверное, мечта каждого художника, будь он режиссером театра, режиссером кино, наверное, бы посвятил бы всю свою жизнь над созданием или спектакля, или фильма по этому величайшему произведению нашей литературы. Фильм «Сказание о Рустаме» и «Рустам и Сухраб» – это плод десятилетней работы нашего большого коллектива. Это наш большой долг и большой экзамен перед зрителем. Ибо поэма Абулкасима Фирдауси – это величайший литературное произведение гениального поэта Абулкасима Фирдауси, который знает весь мир. рустам ва суҳробро низ коргардон Борис Кимиагаров аз рӯи шоҳномаи безаволи шоири бузург Абулқосим Фирдавсӣ гирифта бо наворбардорон Заур Дахте ва Давлат Худоназаров филмро таҳия намуданд. Что его отягощало настоящей жизнью. И это вообще форма. Каждый раз уход к истории, к мифологии, к сказкам, для того, чтобы в той или иной степени попробовать отразить противоречие этого времени. дар филми мазкур ҳунармандон Бинбулат Ватаев, Ҳошим Гадоев, Сайрам Исоева, Кабиридзе, Маҳмуҷон Воҳидов, Гурмир Завқибеков, Муҳаммадҷон Қосимов ва дигарон нақшофарӣ намуданд. соли 1972 филми мазкур дар кинофестивали байналмилалӣ дар Тифлис соҳиби мукофоти дараҷаи олӣ гардид. худи ҳамон сол барои иштирок ва наворбардориву коргардонӣ дар филмҳои достони Рустам ва Суҳроб ба коргардон Борис Кимиагаров, филмбардор Давлат Худоназаров ва ҳунармандон Бинбулат Ватаев, Ҳошим Гадоев ва Маҳмуҷон Воҳидов лауреати давлатӣ ба номи рӯдакиро сазовор донистанд. بینالم به درگاهت کردگار بدین کار این بنده را بازدار عدوی است اما همه مهر من به جنبت بشرم آورد چهری من گمانی برم این نبرد جوان پوری من بود از خطا الامان همان زور خواهم که از آغازی کار به من دادی ای پاک پروردگار. тоҷикфилм аз соли 1970 ба тавлиди филмҳои ҳунарии телевизионӣ шурӯъ кард. дар тӯли 5 сол филмҳои «Арусу домоди» коргардон Муқаддас Маҳмудов, «Хати парвози» Тоҳир Собиров, «Адажио» ва «Комде ва Мадани» Елизавета Кимиагарова, «Ҳабиб Султони Морон» ва «Истгоҳи кӯҳии Анвар Тураев», «Ба пеш гвардиячиён» ва «Оилаи ғайюруфҳои» Валерий Аҳадов, «Ривояти шарқии» Латиф Файзиев ва «Бофандагони» Марворид Қосимова офарида шуд.
коргардони маъруф Тоҳир Собиров филми телевизионии «Хати парвозро аз рӯи сценария Ради Кушнирович дар жанри мазҳака ба навор гирифтааст. нақшҳоро ҳунармандон Искандар Абдуллоев, Муҳаббат Мансурова, Тути Ғафорова, Гурмин Завқибеков, Валерий Аҳадов, Маргарита Қосимова, Мушаррафа Қосимова, Қиматшо Иматшоев, Усмон Салемов ва дигарон офариданд ки эшон бо як маҳорати фавқулода ва бо истифода аз нозукиҳои ҳаҷви мардумӣ нақшофарӣ карданд. دارم هوای دیدنت بیش از خیال تو ناتاب میشوم از انتظاری رای تو خاطر روشن دوری تو دلی مرا حیران میکنم شب و بهارم صبحی ماتاب میشوم با مهری تو با یادی تو من آب میشوم دارم هوای دیدنت دارم نماش تو بیش از تب و خیال تو ناتاب میشوم. синамо пулест ки насли гузаштаро ба имрӯз мепайвандад. телевизиони синамо бошад пайванди наслҳоро пайгирӣ намуда пешниҳоди бинандаҳои нозукбинро мавриди назар қарор медиҳад. ин буд қисмати навбатии солнома ки аз солҳои 1969 то соли 1971 бароятон маълумот додем. барои тамошои қисматҳои баъдӣ телевизиони синаморо пайгирӣ намоед. دارم هوای دیدنت دارم نماز